Шоми 15 декабри соли 2018 ҳавопаймои ҳайати намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара таҳти сарварии раиси шаҳр Саломзода Сиҷовуддин дар шаҳри Новосибирски Федератсияи Россия фуруд омад. Субҳи 16 декабр дар ин маркази илмиву фарҳангӣ ва саноатии минтақаи Сибир ба муносибати ташрифи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсулоти корхонаву коргоҳҳои аз ҷониби соҳибкорони исфарагӣ таъсис дода шуда баргузор гардид. Саломзода Сиҷовуддин ва ҳамроҳонаш аз намоишгоҳ дидан намуда ба фаъолияти пурмаҳсули соҳибкорон ва саъю кӯшиши пурсамари онҳо дар ҷодаи ҳифз, гиромӣ дошт ва тарғиби маданият ва суннатҳои неки миллии тоҷикӣ дар сарзамини Россия баҳои баланд дод. Минбаъд дар Новосибирск раиси шаҳри Исфара Саломзода Сиҷовуддин бо соҳибкорон ва донишҷӯёни исфарагӣ дар ин шаҳр иқомат, таҳсил ва фаъолият дошта мулоқот орост. Дар вохӯрии мазкур консули генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Новосибирск Зарди Шамсиддин ва соҳибкорони дигар манотиқи ҷумҳурӣ аз ҷумла вилоятҳои мухтори кӯҳистони Бадахшон, Хатлон ва ноҳияҳои водии Рашт низ иштирок доштанд. Суҳбати шаҳрдори Исфара бо соҳибкорон 5 соат давом кард. Саломзода Сиҷовуддин дар ин мулоқот низ аз иқдомҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Исфара дар самти таъмини сулҳу субот дар кишвар, тараққиёти кулли бахшҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт, ҳаёти хурраму шоиста ба шаҳрвандон ва ободонии меҳани маҳбуб маълумот пеш оварда, ҳозиринро ба саҳмгузорӣ дар пешрафту тараққиёти кишвар даъват намуд. Шаҳрдори Исфара аз ҷумла иброз дошт, ки вазифаи муҳимтарини ҳар яки мо аз он иборат аст, ки минбаъд низ саъю кӯшиши худро дар навбати аввал ба хотири ҳифзи сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ дар кишвари азизамон сафарбар созем. Яъне мо вазифа дорем, ки диёрамонро то гӯшаҳои дурдасттарини он боз ҳам ободу зебо гардонем, корхонаву коргоҳҳои нав бунёд кунем, барои сокинон ҷойҳои корӣ муҳайё намоем ва сатҳу сифати зиндагии халқамонро аз имрӯза дида боз ҳам баландтар бардорем. Дар ҳақиқат ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо сарварии муҳтарам пешвои миллат имрӯз шабу рӯз заҳмат кашида истодаанд, ки дар муддати 4-5 соли дигар Ҷумҳурии Тоҷикистон пурра аз буҳрони иқтисодӣ барояд. Бо шарофати сиёсати хиратмандонаи муҳтарам пешвои миллатамон имрӯз тамоми ҳамсояҳо бо табассум бо мо сухан мекунанд. Эҳтирому эътибори давлати Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ яке якбора хело зиёд шуд ва баъди ба кор андохтани нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо пуррагӣ гуфта метавонам, ки эътибори давлати Тоҷикистон даҳчанду садчанд боз боло гардид. Соҳибкорони дар вохӯрӣ ҳузур дошта бо баробари арзи миннатдорӣ ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои сиёсати раиятпарваронаву ободгарона эълом доштанд, ки ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон омодаанд 1 километр роҳро дар маркази шаҳр, 2 километр роҳро дар маҳаллаи Бинокор, 10 километр роҳро дар деҳаи Ворух ва 3 километри роҳи кӯчаи марказии деҳаи Лакконро мунфарш намуда дар сохтмони кӯдакистон барои 100 ҷой дар ҷамоати деҳоти Ворух, майдончаи варзишӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 50, ҳавзи шиноварии боло пӯшида, бунгоҳи тиббӣ дар маҳаллаи Сангтӯдаи ҳамин деҳа ва меҳмонхона барои 150 ҷой дар маркази шаҳр саҳмгузорӣ менамоянд. Омадани шумо, будани шумо, ҳастии шумо бо роҳбарии пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон аст, ки имрӯз … қадам ба қадам, рӯз аз рӯз ба ободӣ, ба сарфарозӣ, ба Обрӯмандӣ мубаддал гашта истодааст. Ман шахсан соли гузашта дар маъракаи Наврӯзӣ иштирок кардам дар шаҳри Панҷакент, ҳам дар шаҳри Душанбе. Ба чашмони худ дидам, ки чӣ хел бо дастгирии якдигар, бо кордонии сарвари давлат, бо ҳимояи коркунони давлатӣ Тоҷикистон ба чӣ марҳила рафта расида истодааст. Бародарони азиз, аз номи ҳамаи шаҳрвандони Ворухзамин гуфтаниам, ки дар муддати камтар пештар бо маблағи 3 миллион суми урусӣ зиёдтар барои асфалт кардани роҳи Ворух саҳми худро гузоштанд ва имрӯз бо шарофати қадамҳои шумо мо бисёр бо ҳамин шахсони соҳибкор сухан кардем, ки ба наздикӣ аз Ворух то границаи Қирғизо, Худо агар хоҳад, асфалта давом дода, ба уҳда гирифта карда месупорем. Мо, сокинони Исфара, хеле мамнунем, ки роҳбарияти ноҳия аз ҳолу аҳволи мо бохабар ҳастанд, вақти худро дареғ надошта ташриф оварданд, то аз кору фаъолияти мо аз наздик шинос шаванд. Аз номи кулли сокинони шаҳри Исфара пеш аз ҳама ба сарвари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдат, Пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон изҳори миннатдорӣ менамоям. Маҳз кӯшишу талошҳои роҳбарияти давлатамон буд, ки имрӯз мо ҷои зисту фаъолиятамонро озодона интихоб мекунем. Дар сатҳи ду кишвар муносибати дӯстона таъмин карда шудааст. Ман чун табиб ҳастам, мехоҳам аз фаъолияти табибон шуморо огоҳ созам. Имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияи вилояти Новосибирск зиёда аз 15 нафар табибон аз ноҳияи Исфара кору фаъолият мекунанд. Инчунин зиёда аз 40 нафар дар Донишгоҳи тиббии Новосибирск таҳсил карда истодаанд ва мехоҳанд баъди таҳсил фаъолияташонро дар ин ҷо идома диҳанд. Мо ҳамеша кӯшиш мекунем, ки барои солимии ҳамватанони худ вақти худро дареғ надорем, бо қадри имкон ёрӣ мерасонем. Ҳамчунин ҳамасола шумораи зиёди сокинони Исфара ва кулли Тоҷикистон ба Новосибирск барои табобат ташриф меоранд. Мо пешниҳод мекунем, ки байни табибони Новосибирск ва муассисаҳои табобатии Исфара ҳамкориҳо ба роҳ монда шавад. Мо метавонем тариқи воситаҳои ҳозиразамон консултатсияҳои дистансионӣ ташкил кунем. Инчунин дар шароити беморхонаи маркази Исфара метавонем табобати ҷарроҳиро ба пеш гузорем. Муҳтарам раис, забегая вперед, могу вам сказать, что на сегодняшний день главный врач Исфаринской районной больницы уже встретился с некоторыми главными врачами крупных клинических больниц города Новосибирска, и они уже перевели переговоры по поводу взаимодействия. И главные врачи новосибирских клинических больниц готовы предоставить своих специалистов на выездные операции, мастер-классов. Ну, для того, чтобы это все совершилось, большие усилия нужны. И албатта, ин иқдомҳо заҳмати зиёдеро талаб мекунад, аммо боварӣ дорем, ки мо дастҷамъона аз уҳдааш мебароем. Ҳамчунин аз тарафи соҳибкорон тасмим гирифта шуд, ки минбаъд онҳо дар чароғонкунии яке аз кӯчаҳои маркази шаҳр, харидории ду адад компютер ва маҷмӯи мизу курсиҳои талабагӣ барои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 45 деҳаи Ворух ва аз навсозию ободонии мадфангоҳи шаҳраки Шӯроб мусоидат хоҳанд кард. Сараввал ҳамаи шумоёнро ба фарорасии соли нав табрику муборакбод мегӯем. Мо имрӯз дар шаҳри Новосибирски Федератсияи Россия ҳузур дорем. Имрӯз вохӯрии самимона баргузор гардид. Муҳтарам раиси шаҳри Исфарии бостон Саломзода Суҷоддинро истиқбол гирифтем. Бисёр суҳбатҳои самимӣ буд, аз бисёр мавзӯъҳо гуфтугузор шуд, бисёр лаҳзаҳои хотирмон гузашт. Мо фахр мекунем Тоҷикистон кати, кадрҳои Тоҷикистон кати фахр мекунем. Кадрҳое ки дар Исфара ҳаст, дар ин ҷо бачаҳо мехонанд, дар ҳамин шаҳри Новосибирск ки духтурое ки ҳастанд. мутахассисҳо ҳастанд ки шаҳри Исфара аст. Ман фикр мекунам ки ҳамин хел вохӯриҳо бо мешавад, айнам дурусттар мешавад. Умед мекунам ки Тоҷикистон албатта мамлакатҳое ки ҳамин пешрафт расида мерем. Пеш аз ҳама ҳамаи тоҷикистониёни азизро бо фарорасии соли нави милодии 2019 табрику муборакбод менамоям ва бо бардошт имрӯз аз мулоқот бо раиси шаҳрамон муҳтарам Саломзода Сиҷоиддин ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки мо ҷавонон ҳамеша пайгиру дастгири сиёсати пешгирифтаи роҳбари давлат муҳтарам Пешвои миллат ҷаноби олӣ ҳастем ва барои ободии Тоҷикистони азиз дар оянда кӯшиш мекунем ки боз ҳам саҳми худро гузорем. Ин хона қашанг аст, вале хонаи ман нест. Ин хона қашанг аст, вале хонаи ман нест. Ин хок чӣ зебост, вале хоки ватан нест. Албатта мо имрӯз дур аз ватан дар шаҳрҳои гуногуни Федератсияи Русия кору фаъолият мекунем. Бояд қайд кард ки ҳамеша ёду фикру андешаҳои мо ҳамеша дар ободии ватан ҳаст, дар ободии маҳал ҳаст. Санаи 17 декабр ҳайати намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара аз консулгарии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Новосибирск дидан намуд. Минбаъд раиси шаҳри Исфараро муовини аввали мири шаҳри Новосибирск Геннадий Захаров ба ҳузур пазируфта, зимни суҳбати гарму самимӣ аз фаъолияти соҳибкорони тоҷик ва сатҳи риояи қонунгузорӣ аз ҷониби онҳо изҳори қаноатмандӣ кард. Худи ҳамин рӯз намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара аз корхонаи коркард ва бандубасти меваи хушки соҳибкори исфарагӣ Манзур Муҳаммедов ва маркази савдои соҳибкори дигар аз ноҳияи Рашт Раҳимҷон Бобоҷонов дидан намуда, бо тариқи ташкили кор ва самараи фаъолияти онҳо аз наздик шинос шуданд. Бояд тазаккур дод, ки дар ҷараёни сафари раиси шаҳри Исфара Саломзода Сиҷоуддин ба шаҳрҳои Санкт-Петербург, Москав ва Новосибирски Федератсияи Россия соҳибкорони исфарагӣ дар ин шаҳрҳо фаъолият дошта, бо баробарӣ аз ҳисоби соҳибкорони баруманд таъсис додани ассотсиатсияҳои соҳибкорони шаҳри Исфара иқдом намуданд, ки то ҷашни мубораки 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру деҳоти Исфара бар замми иншоотҳои ҷашнии бунёдашон ба нақшагирифтаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр дар маҷмӯъ бо 34 иншооти дигар бунёд намоянд. Дар ин радиф бояд давоми 2 соли минбаъда дар Исфара як меҳмонхона барои 150 ҷой, 3 кӯдакистон бо 400 ҷой, 6 варзишгоҳ ва майдончаҳои варзишӣ, 2 ҳавзи шиноварӣ, 2 сардхона, 1 корхонаи дӯзандагӣ, 2 бунгоҳи тиббӣ, 2 сартарошхона ва 1 кошонаи ҳусн сохта ба истифода дода шуда 16 километр роҳҳои маркази шаҳр ва деҳот мумфарш карда шаванд. Дар фарҷоми ҳамаи суҳбату мулоқотҳои раиси шаҳр бо соҳибкорону донишҷӯёни исфарагӣ дар Федератсияи Россия барномаи консертии ҳунарманди халқии Тоҷикистон Исроилҷон Файзиддинов, ки саршори меҳру муҳаббат ба ватан, шукронаи зиндагии осудаву ором ва тараннуми орзуву ормонҳои ширин ба фардои нек буд, пешкаши ҳозирин гардонида шуд. Ман фикр мекунам, ки ин вохӯриҳое ки ҳукумати Тоҷикистон бо тариқи тавассути намояндаҳои худ дар қаламрави Россия мегузаронанд, ин аз фоида холӣ нест, азбаски аксарияти ҷавонон ва шаҳрвандони Тоҷикистон бо соҳибкорӣ машғуланд ва дар ободонии кишвар, дар гулгулшукуфонии диёри азизамон ҳиссаи худро хоҳанд гузошт. Ва даъвати имрӯзаи раиси шаҳр аз он иборат буд, ки ҳар як шаҳрванде ки дар қаламрави Россия кору фаъолият мекунад, бояд ҳиссаи худро нисбати деҳаи худ, нисбати шаҳраки худ, нисбати минтақаи худ гузорад ва дар амали ободкунии диёри мо саҳми худро гузорад.